вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон иҷозатномаи кори хабарнигори бахши тоҷикии радиои Озодӣ дар душанбе Барод Юсуфиро барои гузоришҳояш боз хондааст. Дирӯз намояндагони бахши тоҷикии радиои Озодӣ ба вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон даъват шуданд. Ба онҳо иттилоъ доданд, ки иҷозатномаи кори Барод Юсуфӣ муваққатан боздошта шудааст, зеро ӯ чанд дафъа дар гузоришҳояш ҳизби феълан дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломиро зикр кардааст. Дези Синдилар, иҷрокунандаи вазифаи президенти радиои Аврупои Озод, радиои Озодӣ, ин иқдомро маҳкум кард. ӯ рӯзи 27 июн гуфт: моро барои ҳифзи меъёрҳои касбии хабарнигорӣ муҷозот карданд. хонум Синдилар истифодаи низоми тақдими иҷозатномаҳои кориро сензура унвон дода, талоши дахолат ва фишор ба кори бахши тоҷикии радиои Озодӣ номид. Барод Юсуфӣ хабарнигори панҷуми радиои Озодӣ аст, ки феълан аз иҷозатномаи корияш маҳрум шудааст. 4 нафари дигар мунтазири ҳалли иҷозатномаи фаъолият мебошанд.